Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни 11-ум рақами рейтинг Дэн Хукер бо рекорди 22-12 ва 10-ум рақами рейтинг Ҷейлин Тернер бо рекорди 13-5 рӯзи 4 март дар турнири UFC 285. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависед. UFC дар вазни сабук Чарлз ду Бронкс Оливейра ният дорад ки дар соли 2023 ду муҳориба гузаронад ки як тай аз онҳо реванш бо Махачев мешавад. мо бояд барои худ ҳадафи калон монем. шояд ки ман моҳи май дар амрико муҳориба гузаронам, а охири сол бошад дар Бразилия меҷангам ва ки медонад, шояд ки боз барои камарбанд. ман Махачевро эҳтиром мекунам, аммо ҳамон шом 10 дақиқаи бадтарин барои ман буд ва ман барои муҳориба зидди Ислам Махачев ягон чизро тағйир намедодам. муҳорибаи мо бо ӯ боз баргузор мегардад. метонем боварӣ дошта бошен, мо ин корро мекунем. ман моҳи апрел ё ин ки май меҷангам, фарқ надорад ки зидди кӣ, ва агар ки худованд хоста боша ва ман ғолиб шавам, пас то охири сол реванши мо бо Ислам Махачев баргузор мегардад, гуфтааст Оливейра. дӯстон, ба фикри шумо рақиби Чарлз Оливейра кӣ шуда метавонад? эҳтимоли калон аст ки ӯ бо Бенил Дарюш вомехӯрад, аммо ҳоло ягон хабари расмӣ дар ин бора нест. шаби гузашта якчанд сомонаҳо хабар доданд ки рақиби Фаридун Одилов иваз шуд. яке аз ин сомонаҳо сомонаи машҳур ММА Весник мебошад, ки онҳо хабар доданд ки рақиби Фаридун Элмар Гасанов бо сабабҳои номаълум ба ин муҳориба баромада наметавонад ва акнун ба ҷои ӯ ба муҳориба зидди Фаридун Одилов варзишгар аз Эрон Амин Нурӣ мебарояд. дар вақти баромадани ин навор ташкилоти ACI ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо боварӣ дорем ки ба наздикӣ эълон мекунанд. ҳамчунин сайфаи машҳур Топологи ки муҳорибаҳоро таъин мекунад, ин муҳорибаро таъин кардааст ва шумо айни замон дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. Фаридун Одилов бо рекорди 14-2 зидди Амин Нурӣ бо рекорди 6-3 муҳориба дар вазни 93 кг дар турнири ACI 151 рӯзи 27 январ дар Казан. Амин Нурӣ варзишгари эронии 28-сола буда рекорди 6-3 дорад ва айни замон ӯ ду мағлубияти пайдарҳам дорад, яъне дар ду муҳорибаи охирони худ шикаст хӯрдааст. ана Фаридун Одилов боша айни замон 6 ғалабаи пайдарҳам дорад. барои ҳар дуи ҷангваро ин муҳориба дебют дар ташкилоти ACI хоҳад шуд. дӯстон, боз такрор мекунем ки худи ташкилот ҳоло ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо эҳтимоли калон аст ки рақиби Фаридун Одилов Амин Нурӣ мешавад ва шояд ки дигар рақиб шавад ё умуман Одилов дар ин турнир баромад намекунад, чунки дар чунин муддати кӯтоҳ рақиби нав пайдо кардан хеле душвор аст. барои ҳамин дӯстон умедвор мешавем ки ташкилоти ACI бо Фаридун Одилов ва Амин Нурӣ маслиҳат карда метавонанд ва мо ин муҳорибаро мебинем. тобови ҷангвари вазни 61 килограмми UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки ягон кас бо ӯ ҷангидан намехоҳад ва ба ҷангвари вазни худ Монтел Ҷексон визов дод. ягон кас бо ман ҷангидан намехоҳад, аммо ман одами оддиюм. эй Монтел Ҷексон, ту гӯштингири хубӣ, мо метавонем ки муҳорибаи хуб гузаронем. агар ки ту маро шикаст дода тавонӣ, пас имконият пайдо мекунем ки дар топ 10 рейтинг ҷойгирӣ, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедов рӯзи 15 январ дар турнири UFC Fight Night рақиби худ Раони Барселосаро дар якум раунд ба нокаути вазнин равон карда буд. ана Монтел Ҷексон боша 3 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ман фикр мекунам ки ин имконияти хуб аст барои ӯ. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.